кумитаи олатҳои фавқулодаи тоҷикистон хабар дод ки нимаи дуюми рӯзи бтҳафт май соати пнзда си ду ба навбатдори фаврии раёсати кумита дар шаҳри душанбе хабар расид ки як наврас дар соҳили чапи дарёи душанбе дар ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ вақти обозӣ ғарқ шудааст дастаи махсуси зудамали наҷоти раёсати кумитаи олатҳои фавқулода дар шаҳри душанбе ба ҷои ҳодиса сафарбар шуда маълум карданд ки як навраси шонздаҳсола аз деҳаи сомонӣ ноияи синои пойтахтро ҳангоми оббозӣ маҷрои об ба байни дарё андохтааст ва ӯ дар яке аз садаҳои битонии даруни дарё дар монда дигар шино карда мустақилона ба соил баргаштанд наметавонад наҷотбахшон бо истифода аз василаҳои махсуси наҷотдиҳӣ арғамчин баста худро то байни дарё расониданд ва ба тани наврас жилети наҷот пӯшонда бо арғамчин баста ва то соил овардаанд дар натиҷа ба наҷотбахшо муяссар шуд ки ин наврасро наҷот диҳанд ва ба волидонаш бисупоранд амалиёти наҷоти ин наврас бсе дақиқа тӯл кашида соати пнпап бо муваффақият анҷом ёфтааст кумитаи олатҳои фавқулодда ёдовар шудааст ки аз аввали соли дб дар руду кӯлҳои тоҷикистон ба далели риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ аллакай счр нафар аз ҷумла чордаҳ кӯдаку наврасон то сини 16д ғарқ шуданд дар робита ба ин кумитаи олатҳои фавқулода бори дигар аз сокинон хостааст ки ҳангоми оббозӣ ҳамаи қоидаҳои бехатариро риоя кунанд ва дар ҷойҳои мамнӯъ оббозӣ накунанд